Миёни мардумон бегонасозӣ, дурӯғу ғайбату девонабозӣ, ба ҷои гуфтани алҳамдулиллоҳ ҳадаф бар якдигар ғамхонасозӣ. Чаро дунёи ду нопок гардид? Дили мо шоирон ғамнок гардид. Ту медонӣ, сухан асло намирад, агарчи чун нигин дар хок гардид. Худоё, рӯзу ҳам шаб офаридӣ, чаро ҳам шодиву ҳам ғам офаридӣ? Вале андар ҷавоби некии мо чӣ донам, неши ақраб офаридӣ. Барои дидани дунёи шодӣ ба ман ангуштшумор умре ту додӣ. Агар донам, ки дар норат бисӯзам, чаро ки модарам манро бизодӣ?